салом бинандагони хабар-тиҷӣ. Вазорати Адлияи Тоҷикистон дар бораи лоиҳаи қонуне суҳбат кард, ки мувофиқи он муҳлати хизмати артиш дар кишвар ним сол поён ва ба 1.5 сол расонида мешавад. намояндаи вазорат таъкид мекунад, ки иқдоми мазкур бо хотири аз байн бурдани аблава аст. дар Тоҷикистон муҳлати хизмати артишро мехоҳанд то 1.5 сол поён баранд. қонун дар бораи поён бурдани муҳлати артиш аллакай пешниҳод шудааст. лоиҳаи қонун аллакай равон карда шуд, ки дар он мехоҳанд муҳлати хизмати артишро ним сол кам намуда ба 1.5 сол баробар кунанд. мо барои аблаваро аз байн бурдан аввал муҳлати хизматро кам мекунем, таъкид намуд муовини вазир. вай афзуд, ки ин танҳо пешниҳод аз ҷониби вазорати мудофиа аст ва дигар вазорату идораҳои дахлдор хулосаи худро пешниҳод накарданд. қабули он вақт талаб мекунад, таъкид намуд намояндаи вазорати адлия. ва чанд пешниҳодҳои дигари лоиҳаи мазкурро тавзеҳ дод, ки мувофиқи он дар низоми артиши Тоҷикистон ислоҳоти кул ворид шавад. мо хизмати шартномавӣ надорем, вале шаклҳои дигари хизматро ҷорӣ карданием, масалан хизмати алтернативӣ, аммо ин ҳама марҳила ба марҳила ҳал мешавад. ва ба фикри мо пеш аз ҳама кашиши додани муҳлати хизмат муҳим аст, то ҷавонони бештарро ҷалб кунем, афзуданд ва аз вазорати адлия. охирҳои соли 2019 нашрияи парлумони Тоҷикистон садои мардум пешниҳод кард, ки хизмати ҳарбӣ дар кишвар 1 сола шавад, то ҷавонон ба артиш дилгарм шаванд ва дедавшина хотима ёбад. ин пешниҳод дар ҳоле дар як рӯзномаи матбуати расмӣ нашр шуда шуд, ки ҳар мавсими эъзоми ҷавонон ба сафи нерӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон мақомот ба мушкилии фаровон дучор мешаванд. аз ҷумла мақомот даст ба ҷалби ҷавонон бо рӯзи аз кӯчаю хиёбонҳо мезананд, ки дар миёни мардум ба вожаи аблава маъруф аст. ин маърака ба як мавсими пур аз дардисари мақомоти маҳаллӣ, бахусус ҷамоатҳо, комиссариатҳои ҳарбӣ ва милисия шудааст. бархе аз ҷавонони Тоҷикистон ихтиёрӣ мераванд, аммо теъдодҳои онҳо кам буда, аксаран роҳ бар муҳоҷирати корӣ меоранд ва ё ба донишгоҳу донишкадаҳои рӯзона паноҳ мебаранд. ҳамёнин муаллифи матлаби чаро то ба ҳол аксар ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ дилгарм нестанд, ки дар шумораи охирии садои мардум ба нашр расидааст, мегӯяд: низоми эъзом ба артиш ниёз ба ислоҳот дорад, он гуна, ки дар соҳати маориф гузаштан аз низоми таҳсилии 10-сола аз 11 сола, коҳиши муҳлати таҳсил дар макотиби олӣ ва 5 ба 4 сол ва тандурустӣ пайдо шудани клиникаҳои шахсӣ, табиатшифоӣ, гиёҳдармонӣ, тиббӣ чиннӣ ба назар мерасад. аблава ё ҷалби иҷбории ҷавонон дар Тоҷикистон ба дараҷае доғ шуд, ки иддаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ истеъфои вазири дифои ин кишварро тақозо карданд. аз сӯи дигар таваҷҷӯҳи расонаҳои давлатӣ ба ин мушкил баёнгарии он аст, ки ин мушкилро на фақат расонаҳои мустақил, балки ҳукуматӣ низ бармало дарк карданд. ин буд видеои имрӯзаи мо, дӯстони азиз, ва хеле ки аблаваро аз байн мебурданд. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман нависед дар комментария.